эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон барои дидору мулоқот бо раҳбарони иттиҳодияи аврупо ва баъзе аз кишварҳои аврупоӣ ба шаҳри брюссел пойтахти белгия сафар кард. дар ин бора рӯзи 10 октябр хабаргузории давлатии ховар хабар дод. ба гуфтаи дипломатҳои тоҷик, эмомалӣ раҳмон дар ҷараёни ин сафар бо мақомоти иттиҳодияи аврупо ва белгия масоили ҳамкориҳои дуҷониба, авзо дар минтақа ва бахусус вазъи афғонистони ҳамсояро баррасӣ мекунад. эмомалӣ раҳмон рӯзи 13 октябр ба Париж меравад ва дар он ҷо бо Эммануэл Макрон раиси ҷумҳурии Фаронса мулоқот хоҳад дошт. пештар аз ин сафар намояндагони як созмони вобаста ба мухолифини тоҷик дар хориҷа аз раҳбарияти парлумони Аврупо хостанд ки 6 талаби онҳоро дар мулоқот бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар миён бигзорад. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон 25 августи имсол пас аз эъломи мавқеаш дар баробари Толибон бо президенти Фаронса ва намояндагони дигари иттиҳодияи Аврупо суҳбати телефонӣ дошт. он замон ҳукумати Фаронса гуфт раҳмон 13 октябр бо даъвати президент Эммануэл Макрон ба Париж сафар хоҳад кард. давлати Тоҷикистон гуфтааст ки ҳеҷ гоҳ ҳукумати Толибонро ба расмият намешиносад ё ба ин шарт ки дар он намояндагони ақалиятҳои миллӣ ва бахусус тоҷикон саҳми сазовор дошта бошанд.